Амиго хе паданалатот амиго. Кам кунотона реклама кинен. Иқа мардакора вайрон мекинен. Одар падартон налат ҳаму куное ки кардаген ё ҳаму лавои ботекси кардаген ё ҳаму чизои бренди ҳренде ки шумо мепӯшен айшоти ҳаму ғарибачои ки дар ғарибӣ меҳнати ҳалол мекунанд араққои ҷамъишона мерезонанд. ҳатто шумо оқи падаро гав мезанед ки арӯсошон бишавед. Шумо мегирен кайф сафо мекунен аз худотон дар худотон айрӯи миллион мекунен берен тактагои бо пояи мардакои миллионер. Паданалато безор шудам кунои шумо тамошо кардана. И хеле ки мардако шумо дар лайк шапак мекунанд, и хеле ки шумо аё рӯи лайкои ҳаромтон пул кор мекунен. Шумо ягон кайфият мегирен. фаҳмидам ки шумо дар як кор дар кор дефаҳмидем ки шумо куни калон доштен, миёни борик доштен. Шумо хитоба кардам як гапи безеб мегумтона. Барои як гуфти гапо мисли як хар ҳастен, ами хар чихе барои истифода. шумо як ранги хар хитона намоиш метиҳед. хиёл накунед ӯ фасонии шумо, моделои шумо. шумо хитон ами хеле нархтон хитон медонед прекраснагӣ чӣ хеле нарх. шумо сена надоред. шумо одамои без сена, яъне қадар миллионер ҳам бошед, он қадар хона ударам дошта бошед, королевский жизнь ҳам дошта бошед, дар ҳаёт ҳеҷ касед. Как проститутка шумо хитона нишон медиҳед. айбам шава. И чӣ намуди моделои калон кардастен, лав калон кардастен, мардума гумроҳ кардастен, паданалатои ҳаром. шумо пиршавӣ надоред. шумо маргу мурда надоред. иқа мардума мегирен гумроҳ мекунен, дар роҳи зино даъват мекунен. ҳаромхӯро камтар аз худо шарм кунед. пишти шумо ҳаромо чанд дигар ягон кас зиндагиша нақабида истад. ҳама думи куни шумо нақабида хонаҳошон вайрон шуда, ҳама спид гуфти гапо либои касал да часпидаста. шумо паданалат ҳамин лишна ман бо шумо аз пешам хеле дар пешма ягон кункалон бура дар дари куниш як шата мезанам. ду шата занем хеле куношон қатъи миёнои борикшон шиканад. дигар куношон реклама намекунанд. хуб аки хандиден комментария карден ҷони ман асали ман соф беномусу дар онҷа комментария кардагиам. марен ай рӯстона ухаки ами хеле кункалона маҳкунатона брен занатона кани кинен я мардаки дига ҳавас шахра намефуратонаку. ду таша қорат кинен, ду таша дар дари куношон шата қади занен, кунои гусфандишон нишон наметиҳанд дар шабакаҳои иҷтимоӣ.